Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Салом, хуш омадем ба канали нави мо Gol TG. Ай сипас ҳамаи навигариҳо ва хабарҳои дунёи варзиша метавонед дар канали нави мо тамошо кунед. Audio Jungle. мо ба як хулосае омадем ки аввалин барномаи худмона оиди варзиши рақами 1 ва сермухлистарини дунё бахшем ва чӣ хеле ки шумо уже хит кардем гап дар бораи футбол мерава. Audio Jungle. ҳамаи топлигаҳои футболи Аврупо ба охир расида бошанд, футбол дар ҷӯшу хурушай. Бозиёрам набошанд, трансфер гуфтани гап дар футбол также интереснее. Audio Jungle. хабари якумам ие ки Эден Азар ахир официально бозингари Реал Мадрид шид. Айрӯи хабарҳои эълон шуда Эден Азари 28 сола ба нархи 130 миллион фунт аз Челси ба Реал Мадрид гузашт. Шартнома байни Азар ва клуб то соли 2024 ба имзо расида. Презентатсияи бозингар 13 июн дар стадиони Сантьяго Бернабео баргузор гардид. дар презентатсияи Азар дар стадиони Сантьяго Бернабео 50,000 одам барои просто ҳавая футболкаи Реал Мадрид хати дидан омада буданд. 50,000 одам просто барои як одама ба ҳамн футболка дидан. хотиррасон мекунем ки Эден Азар аз соли 2012 бозингари Челси буд. ҳамчун бозингари Челси дар 352 бозӣ карда 110 гол задагӣ. 2 бор чемпиони АПЛ, 1 бор соҳиби Кубоки Англия, 1 бори дигар соҳиби Кубоки Лигаи Англия шудагӣ. мухлисои Реал Мадрид табрик барои харидани бозингари беҳтарин. Audio Jungle. также Реал Мадрид мехоҳад ки полузащитники Тоттенхем Кристиан Эриксона харидорӣ кунад, вале главни тренери Реал Зинедин Зидан дар командаи худаш полузащитники Манчестер Юнайтед Пол Погбаро мехоҳад бинад ки вай барои шефои Реала камтар қиматай, вале ин масъала ҳоли ҳал нашидааст. оё Пол Погба француз намешид, Зинедин Зидан авай хоҳиш мекард ё ки не? Audio Jungle. Реал Мадрид барои покриват кардани расходҳо як гала бозингароша распродажа дар мондагиай ба монанди Бейл, Лоренте, Иско, Марсело, Хамес ва даже мегӯянд ки Модричам. Audio Jungle. Пол Погбара дар командаи худаш также Ювентусам мехоҳад бинад ва дар ҷои ӯ се бозингари хича ба Манчестер Юнайтед пешниҳод дорад, вале аз рӯи хабарҳои сомонавӣ Манчестер Юнайтед Ювентус дар полный отказ кард. Значит, Пол Погба чего-то стоит, ки дар ҷои вай се бозингара пешниҳод кардастиянд. Audio Jungle. хотиррасон мекунем ки соли 2016 Пол Погба аз Ювентус ба Манчестер Юнайтед ба нархи 105 миллион евро гузариш карда буд. Audio Jungle. Великий Буфон шояд карьераша дар Порту давом тия. Аз рӯи хабарҳо баъди будшидани контракти Буфон бо ПСЖ ӯ ба Порту мегзара ва дар уҷа Касилеса заминат мекунад, аз сабабе ки саломатии Касилес охирон вақтҳо на он қадар хуб аст. то што ӯ Барселона бояд гузара ҳамаш гнат буда, хотя ҳичи гуфта намеша. Audio Jungle. як моҳ мешавад ки Неймар бо дар центр внимания. барои бозиёш не. аввал скандал нашуд темаи изнасилования як модел, аис бо травма гирифт, бо аис иштирок накардан дар Копа Америка, бо а як тарафи дигар шартҳои Барселона барои он ки агар Неймар Барселона гузаштан хоҳад чӣ чизо бояд кунад. Audio Jungle. ва шояд ай ҳама главни темаи футбол тӯпи тиллоира кӣ мегирад. баъди финали Лигаи Чемпионҳо дар рӯйхати сазоворони тӯпи тиллоӣ якум ҷода Лионел Месси, дуюм ҷода Ван Дейк ва сеюм ҷода Муҳаммад Салоҳ буд. Audio Jungle. як-ду ҳафта пеш Криштиану Роналду қатъи сборниш чемпиони Лига Натсий шид ва дар рӯйхати сазоворони тӯпи тиллоӣ автоматӣ дуюм ҷо шид. дар саволе ки ба Роналду додан оиде ки кӣ сазовори тӯпи тиллоӣ исол мешавад, Роналду гуфт ҳоли рақобат тамом нашидааст. Audio Jungle. ва дар охир 11 июни соли равон сборни футболи Тоҷикистон дар бозии рафиқона бар зидди Хитой 1-0 бой дод. зиқ намешем бародаро, ҳамаш ай пешай, мо дар шумо боварӣ дорем. Audio Jungle.
ба ҳамин тамом дӯстони азиз подписатсия кунед, колокольчика ҷиқин ва дар комментҳо фикрҳои худтона нависен. ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошед. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.